салом дӯстони азиз, дирӯз дар фейсбук як хабари хуше хондам ки китоби арзишманде бо номи ҳамосаи панҷшер рӯи чоп омадааст ва зуд тасмим гирифтам ки ин ганҷи ноёбро дастрас кунам. имрӯз хушбахтона ба дастам расид. бисёр китоби нағз аст бо дизайну тарроҳии бисёр зебо. рӯи китобро акси қаҳрамони миллии Афғонистон Аҳмадшоҳи Масъуд ва писараш ки имрӯзҳо дар сангари муқовимат бисёр ҷонбозиҳо карда истодааст барои истиқлолу озодии мардуми Афғонистон, Аҳмад Масъуди қаҳрамон ҷой дода шудаанд. бисёр китоби арзишманд. ин китоб маҷмӯаи ашъори шоирони форсизабон дар ситоиши ҷабҳаи миллии муқовимати Афғонистон аст. барои ҳар як алоқамандони каломи баде ин китобро тавсия медиҳам, дастрас кунанд, бихонанд. албатта фикр мекунам ки ин як муждаи хубе ба мардуми азияткашидаи Афғонистон, хусусан мардуми минтақаи Панҷшер мешавад. рӯҳияи онҳоро мебардорад дар ин рӯзҳои душвор. албатта мегӯянд ки гар сухан ҷон набувад, мурда чаро хомӯш аст. бо сухан ҳам метавон одамро чунон рӯҳ баланд кард ки мисол вай ба бисёр қаҳрамониҳо, барои бисёр ҷонбозиҳо ноил шавад, ба бисёр қаҳрамониҳову ҷонбозиҳо даст ёбад. китоби мазкур албатта дар ҳамовозӣ бо ибтикороти арзишманду оламшумули асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллатамон президент. дӯстони азиз, китоби мазкур дар ҳамовозӣ бо ибтикороти ҷаҳоншумулу мондагори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи чоп омадааст. чуноне ки мо медонем, дар робита бо қазияи Афғонистон, хусусан Панҷшер, пешвои миллати мо ҳеҷ гоҳ хомӯш наистоданд. ҳамеша муддатҳо дар ин бора сухан мекарданд бар зидди терроризму экстремизм, пешгирии ин падидаҳои номатлуб. ва ҳоло ки чунин рӯзҳои сангин ба сари Афғонистон омадаанд, пешвои миллат дар ин масъала хеле ҷиддият аз худ нишон доданд. дар пешгуфтори китоб чунин омадааст. дар пешгуфтори китоб ки Беҳрӯзи Забеҳулло шоири хубамон навиштааст, чунин омадааст ки дар ҳоле ки ҷомеаи ҷаҳонӣ дар баробари фоҷиаи Афғонистон сукут ихтиёр кардааст, роҳбари Тоҷикистон ва пешвои тоҷикони ҷаҳон садо баланд кард ва аз ҳуқуқи ҳамтаборони хеш дар сарзамини Хуросон дифоъ кард. ҳамчунин мо дар ёд дорем ки дар ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба 2 нафар шахсияти фарҳехтаву шинохтаву номдори Афғонистон, марҳум раис ҷумҳури собиқи Афғонистон устод Бурҳониддин Раббонӣ ва Аҳмадшоҳи Масъуд, қаҳрамони миллии Афғонистон, ордени Сомонӣ дараҷаи 1 доданд. бо ин орденҳо онҳоро сарфароз гардонданд. иқдоми дигари пешвои миллатамон, саввумин иқдоми муассири пешво баёни мавқеи Тоҷикистон дар дидори вазири хориҷаи Покистон буд. ин мавзеъгирии шаффоф сабаб шуд ки таваҷҷӯҳи ҷомеаи байналмилалӣ ба самти Афғонистон бештар гардад. албатта вақте ки сарвари давлат ба чунин мавзӯъҳои муҳим масъалагузорӣ мекунанд, аҳли зиёам дар ин замина канор истода наметавонам. рӯзҳои ахир, яъне моҳҳои ахир дар шабакаҳои иҷтимоӣ хеле ашъори хубу ҷонсӯзу дардноку моломоли ғаму дарду ҳасрат аз ҷониби шоирони мо, суханварони мо навишта шуд, нашр шуд ва гурӯҳе аз дӯстон ин китобро аз он шеърҳо гирифта маҷмӯае омода карданд. китоб ба 2 хат чоп шудааст ба хотири он ки ба дӯстони афғонистонӣ ҳам мазмуну муҳтавои он дастрас бошад. бисёр китоби хуб аст. дӯстони азиз, тавсия медиҳам ки онро дастрас карда ҳатман мутолиа фармоед.